фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани салимзода мутобиқи моддаи 69ӯи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам салимзода шерхон одина бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 8 ноябри соли 2020 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи директори агентӣ назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани воҳидзода мутобиқи моддаи 69ӯ конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам воҳидзода ҳабибулло саидулло директори агентии назорати маводи нашаовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 8 ноябри соли 2020 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии назорати маводи нашаовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани ҳайдарзода муртазо мутобиқи моддаи 69ӯи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам айдарзода муртазо аз вазифаи муовини директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 8 ноябри соли 2020 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судияи суди ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти суғд озод намудани холиқзода мутобиқи моддаи ш9ӯи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳад холиқзода акбар ризо бинобар содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судияро паст мезанад аз вазифаи судияи суди ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти суғд озод карда шавад президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 8 ноябри соли 2020 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри хуҷанди вилояти суғд озод намудани муҳаммадзода мутобиқи моддаи 69ӯи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам муҳаммадзода маъруф бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри хуҷанди вилояти суғд озод карда шавад президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 8 ноябри соли 2020 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри хуҷанди вилояти суғд таъин намудани шарифзода мутобиқи моддаи 69и конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам шарифзода фирдавс иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри хуҷанди вилояти суғд таъин карда шавад президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 8 ноябри соли 2020 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бора аз вазифаи раиси шаҳри истаравшани вилояти суғд озод намудани қурбонзода мутобиқи моддаи 69и конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам қурбонзода амирхон файзулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри истаравшани вилояти суғд озод карда шавад президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 18 ноябри соли 2020 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри истаравшани вилояти суғд таин намудани маъмурзода мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам маъмурзода адҳам маъмур иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри истаравшани вилояти суғд таъин карда шавад президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 8 ноябри соли 2020 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри гулистони вилояти суғд озод намудани шарифзода мутобиқи моддаи 69и конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам шарифзода фирдавс бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри гулистони вилояти суғд озод карда шавад президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 8 ноябри соли 2020 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи раиси шаҳри гулистони вилояти суғд таъин намудани маҷидӣ мутобиқи моддаи 69ӯи конститутсияи ҷумурии тоҷикистон фармон медиҳам маҷиди бахтиёр саидаҳмадзода раиси шаҳри гулистони вилояти суғд таъин карда шавад президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 8 ноябри соли 2020 қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 8 ноябри соли 2020 дар бора аз вазифаи раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани аҳмадзода ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад аҳмадзода ҷамшед ҷалол бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 8 ноябри соли 2020 дар бораи раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани зувайдзода ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад зувайдзода маҳмадсаид маҳмуд раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 8 ноябри соли 2020 даааз вазифаи сардори саридораи ҳифзи сирри давлати назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани абдураҳимов ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад абдураҳимов хайриддин саидович бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи сардори саридораи ҳифзи сирри давлати назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 8 ноябри соли 2020 дар бораи сардори саридораи ҳифзи сирри давлати назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани абдуллозода ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад абдуллозода аҳтам рустам сардори саридораи ҳифзи сирри давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон абдуллозода аҳтам рустам бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 18 ноябри соли 2020 амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон маъмурзода адҳам маъмур бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори раёсати маориф фарҳанг ва иттилооти дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 8 ноябри соли 2020 мутобиқи моддаи бисти қонуни конститутсиони ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ зувайдзода маҳмадсаид маҳмуд аз вазифаи муовини якуми раиси шаҳри душанбе озод ва қурбонзода амирхон файзулло муовини якуми раиси шаҳри душанбе таъин гардид